салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза навори мо сар мешавад аз дамашни бургер. хостам барои кӯдакам дамашни бургер тайёр намоям. анамин кулчаи тайёрро гирифтам. сир, беҳад сири нағз, ҳозир пакеташро нишон медиҳам. майда кардаги тайёр, кепчуп, майонез, помидор, бодаринг. анин пакети сир беҳад бомазза. кулчаҳоро ду тақсим кардам. акнун кепчуку майонез меандозам. дар болаш помидор монда. бодаринг монда. салати марков мемонам. фаршро жарид карда будам, акнун инро мемонам. бачаҳои ман салатни лист намехӯрам, барои ҳамон намондам дӯстон. сир монда. кулчаи болашро мепӯшонам. микроволновка ба гарм кардам. хай то наворҳои оянда.